салому алейкум дӯстони азиз. Ой, чӣ бозиҳо буданд дирӯз, чӣ бозиҳо. Ҳақиқатан рӯзи футболи бузург буд. Ҳар як бозӣ бо сюжет ва эҳсоси худ. Рости афсӯс мехӯрам, ки наметавонам дар YouTube ҳамаи он бозиҳоро таҳлил кунам. Вақт намерасад. Дар ин видео ман танҳо се бозии асосиро муҳокима мекунам. Муҳимтаринаш онҳое, ки тамоми Аврупо дар бораи онҳо суҳбат мекунанд. Аммо агар шумо мехоҳед таҳлили пурра ва фикри шахсии маро дар бораи дигар бозиҳои дирӯз бинед, ҳамаи он дар телеграм-канали ман ҳаст. Ман онҷо дар формати озодтар бо ҷузъиёти бештар, фикрҳои шахсӣ ва таҳлилҳои фаврӣ гап мезанам. Пайваст шавед, обуна шавед. Ссилка ба телеграм дар описанияи видео ва дар комментария гузошта шудааст. Онҷо ман ҳар рӯз таҳлил мекунам бозиҳои Лигаи Калон, Лигаи Чемпионҳо ва ҳатто бозиҳои дастаҳои миллиро. Биёед оғоз мекунем аз бозии аввал, он ки воқеан ҳама дар борааш дар Англия гап мезаданд. Имрӯз мехоҳам ором ва бо таҳлил дар бораи як бозии ҷолиби Премер-лига гап занам. Тоттенхем бар зидди Челси. Пеш аз ин бозӣ ман худам ҳам фикр мекардам, ки Тоттенхем метавонад ғолиб шавад, зеро онҳо дар майдони худ бозӣ мекарданд ва чунин бозиҳо одатан барои дастаи мизбон осонтар мегузаранд. Аммо баъди он чизе ки мо дидем, бояд росташро бигӯям, ман иштибоҳ кардам. Челси нишон дод, ки дар айни ҳол дар сатҳи дигар бозӣ мекунад. Ин ғалаба пурра сазовор буд, на танҳо аз рӯи ҳисоб, балки аз рӯи бозии зебо ва назоратшуда. Челси аз аввал то охир идора кард, дар фишор, дар ҳаракат бо туп, дар ритм ва дар созмондиҳӣ. Дастаи Энцо Мареска мисли як система бозӣ кард. Ҳар як чиз ҳисобшуда буд, ҳар ҳаракат бо ҳадаф. Бозигарони асосӣ дар ин бозӣ бешубҳа Моизес Кайседо буд. Ӯ дар ҳар як нуқтаи майдон дида мешуд, аз ҷанг барои туп сар карда то паси ҳалкунанда ба гол. Ҳамаи чиз аз ӯ оғоз шуд. Ҳамин дуэли бурдаи ӯ ва паси дурусташ сабаби гол гардид. Имрӯз Кайседо боз як маротиба исбот кард, ки то чӣ андоза бозингари пурқувват ва муҳим аст. Жоу Педро бошад, ниҳоят гол зад ва ба даста ғалаба овард. Аммо то он лаҳза чанд фурсатро аз даст дод. Ҳамчунин Ҷейми Гиттинс низ, ки чанд мавқеи хуб дошт, вале ба натиҷа расонида натавонист. Бо вуҷуди ин, идоракунии пурқуввати бозӣ аз ҷониби Челси имкон дод, ки ин нуқсонҳо таъсири ҷиддӣ нарасонанд. Дар маркази майдон дугонаи Кайседо ва Энцо Фернандес дишаб беҳтарин буд. онҳо ҳамлаҳоро мешикастанд, бозиро назорат мекарданд ва ҳар як фосиларо мепӯшониданд. Барои аввалин бор дар чанд ҳафтаи охир Челси чунин тавозуни возеҳ дошт. Дар дифоъ бошад, Фафана ва Чалоба ором, бо устуворӣ ва беиштибоҳ бозӣ карданд. Ҳарчанд дар охир як лаҳзаи хатарнок буд, вақте ки Чалоба дар дуэл бо Ришарлисон мағлуб шуд, вале ба ғайр аз он хатти муҳофизат бидуни хато буд. Дар дарвоза Роберт Санчес боз як бозиеро нишон дод, ки тамоми хатти дифоъро ором кард. 5 маротиба тӯбҳоро аз ҳаво гирифт ва фишори Тоттенхемро шикаст. Ин гуна боварӣ ба дарвозабон бисёр муҳим аст ва имрӯз Санчес онро ба таври равшан нишон дод. Тактикаи Мареска имшаб комилан дуруст интихоб шуда буд. Ӯ фаҳмид, ки Тоттенхем дар шароити фишори доимӣ зуд иштибоҳ мекунад ва ҳамин тавр ҳам шуд. Гол маҳз аз як хатои рақиб пайдо шуд. Мареска хуб омӯхт, ки чӣ гуна аз заъфи рақиб истифода барад. Албатта, як нуқтаи танқидӣ ҳам ҳаст: ивазкуниҳои дер. Мареска метавонист пештар Гарначо ва Неторо иваз кунад, зеро бо ворид шудани Эстевао бозӣ зинда шуд, ҳаракатҳо бештар шуданд ва ҳамлаҳо тезтар гардиданд. Аз нуқтаи назари умумӣ, Челси дишаб нишон дод, ки ин дигар ҳамон дастаи бетартиби аввали мавсим нест. ҳол онҳо бо интизом, бо нақша ва бо рӯҳия бозӣ мекунанд. ҳар як хат кор мекунад, ҳар як бозингар вазифаи худро медонад. Тоттенхем бошад, комилан ноумед кард. онҳо на нақшаи возеҳ доштанд, на суръат, на идеяи ҳамла. барои дастае, ки дар хона бозӣ мекунад, чунин нишондиҳанда воқеан ташвишовар аст. танҳо як зарбаи дақиқ ба дарвоза дар томи бозӣ, ин шармандагист дар пеши мухлисони худӣ. ин ғалаба барои Челси на танҳо аз ҷиҳати се имтиёз муҳим аст, балки барои рӯҳия ва боварӣ ҳам аҳамияти калон дорад. агар онҳо тавонанд дар 2-3 бозии оянда ҳамин сатҳи бозиро нигоҳ доранд, пас метавон гуфт, ки даста ба марҳилаи устуворӣ ворид мешавад. хулоса бародарон, Челси ниҳоят системаи худро ёфт. дастае, ки дар оғози мавсим пур аз иштибоҳ буд, ҳоло мисли як механизми комил кор мекунад ва агар ҳамин роҳро идома диҳанд, онҳо метавонанд ба рақобати ҳақиқӣ барои чоргонаи беҳтарин баргарданд. Дӯстон, имшаб як қатор бозиҳо дар топ 5 чемпионатҳои аврупоӣ мегузарад ва шумо метавонед ҳамаи онҳоро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x ҷолибтар гардонед. Зеро ин ширкат чандин сари сол мешавад, ки кору фаъолият дорад ва беҳтарин шароитҳоро фароҳам меорад. танҳо дар мо ва танҳо барои шумо мо промо тайёр кардем бо номи AMG 0777, ки нафароне, ки то ҳол регистратсия накарданд, метавонанд дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст оранд. ссилкаи зарурӣ дар комментарияи ин видео. имкониятро аз
аз даст надиҳед. дӯстон, дишаб ливерпул ниҳоят шикастҳои пайдарпайи худро дар премер-лига қатъ кард. бори аввал аз моҳи сентябр инҷониб даста тавонист бозиро бурда дар баробари астон вилла бо ҳисоби 2-0 ғалаба кунад. барои мухлисон ин натиҷа метавонад сабукии калон бошад, вале аз нигоҳи таҳлилӣ муҳим он аст ки чӣ гуна ин ғалаба ба даст омад. ливерпул дар ин бозӣ бозгашт ба асли худ кард. пас аз ҳафтаҳо ки кӯшиш мекарданд футболро тавассути бозӣ ором аз қафо ва назорати тӯб созанд, онҳо ба ҳамон услуби классикии Арне Слот баргаштанд: фишори баланд, энергияи доимӣ ва истифодаи иштибоҳҳои рақиб. ин тавр бозӣ сабқи ҳақиқии ливерпули солҳои аввали Арне Слот аст ки бо он даста троферо ба даст оварда буд. фарқи асосӣ дар фишори даста буд. он чизе ки пеш аз ин ба назар намерасид, имрӯз кор кард. даста бо ҳавас ва ҳамоҳангӣ фишор овард ва аз ҳамин сабаб 2 гол ба даст омаданд. аввал аз ҳисоби фишори сахт ва иштибоҳи дарвозабон Эмилиано Мартинес ки Муҳаммад Салоҳ онро ба гол табдил дод. голи дуюм бошад аз паси ҳамон ритм ва бартарии маркази майдон омад ки ливерпул дар он беҳтар буд. ин ғалаба бештар аз ҳама барои худи Салоҳ арзишманд аст. дар ҳафтаҳои гузашта ӯ сахт танқид мешуд, зеро ба назар мерасид ки аз формаи беҳтарини худ дур шудааст. аммо имрӯз бо голи 250-умаш дар ҳайати ливерпул ӯ боз нишон дод ки то чӣ андоза арзишманд аст. танқид метавонад дуруст бошад, вале бозингаре бо чунин омор ва устуворӣ сазовори эҳтиром аст. дигар ҷузъи калидӣ бозгашти Райан Гравенберг. баъди ҷароҳат ӯ боз дар миёнаи майдон тавозун ва устувориро таъмин кард. бозии ором, қарорҳои дуруст ва ҳисси хуби фишор нишон дод ки ӯ метавонад боз ҳамон бозингари муҳим мешавад ки Слот ба ӯ ниёз дорад. дар дифоъ даста ниҳоят тавонист клиншит нигоҳ дорад. ин на танҳо ба сабаби хато накардани дифоъгарон, балки ба сабаби фишори даста буд ки астон вилларо маҷбур кард то хати аввалини ҳамлаи худро аз даст диҳад. аммо новобаста аз ин ғалаба таҳлилгарон шитоб надоранд ки гӯянд ливерпул пурра баргашт. сабаби он ноустувории дарозмуддати даста аст. дар 9 моҳи охир ливерпул якчанд маротиба чунин ғалабаҳои якрӯза дошт, вале пас аз он боз ноустувор шуд. барои ҳамин ин натиҷа танҳо дар сурати такрор дар 2-3 бозии дигар метавонад нишон диҳад ки даста ҳақиқатан бар роҳ баргаштааст. ба таври умум ливерпул дишаб нишон дод ки вақте ба принсипҳои аслии худ баргардад, метавонад боз дастаи хатарнок шавад. системаи фишори баланд ва мубориза барои ҳар як тӯб ин чизест ки дастаи Слотро аз дигарон фарқ мекунад ва агар онҳо тавонанд ҳамин сатҳи рӯҳия ва устувориро дар бозиҳои оянда нигоҳ доранд, ин ғалаба метавонад нуқтаи оғози давраи нави устувории онҳо шавад. дишаб онҳо танҳо 3 имтиёз нагирифтанд, онҳо дубора шахсияти худро ёфтанд. имсол Реал Мадрид дигар он дастаи соли гузашта нест. ҳамаи чиз дар ин клуб тағйир ёфтааст, аз муҳити дохилӣ то рӯҳияи бозингарон. мухлисони Барселона метавонанд бигӯянд фосила ҳоло ҳамагӣ 8 имтиёз аст ва соли гузашта онҳо аз 10 имтиёз ҳам баргашта буданд. аммо чунин муқоисаҳо дигар маъное надоранд. чаро? зеро он Реале ки онҳо шикаста буданд соли гузашта дастаи Анчелоти буд, дастае ки дар баробари истеъдоди бузург ҳамеша вобаста ба лаҳзаҳои шахсии бозингарон буд. имсол бошад сухан дар бораи дастаи Хаби Алонсо меравад ва ин тамоман дигар Мадрид аст. дар мавсими ҷорӣ Реал танҳо як бозӣ бохтааст, он ҳам бар зидди Атлетико. агар на он натиҷа, онҳо метавонистанд 100% бозиҳояшонро бо ғалаба анҷом диҳанд. Алонсо аз рӯзҳои аввал фаҳмонд ки барои ӯ муҳимтар аз натиҷа низом, интизом ва фалсафаи умумӣ аст. имрӯз Реал Мадрид комилан дигар сохтор дорад. хатҳои муҳофиза пайваста кор мекунад, фишори даста дақиқ ва ҳадафманд аст ва дар ҳамла ҳоло дигар танҳо илҳоми инфиродӣ нест, балки системае сохта шудааст ки ҳар як бозингар дар он нақши муайян дорад. таъсири Килиан Мбаппе дар ин даста фавқулода бузург аст. ӯ ба ҳайати Алонсо на танҳо голҳо меорад, балки боварӣ ва ҳузури доимии хатарро. Мбаппе мисли бозингарест ки ҳар як бозӣ бо ҳисоби 1-0 барои Реал Мадрид сар мешавад. чӣ қадар таъсиргузор аст нигоҳ кунед. дар ҳар як бозӣ гол мезанад, дар ҳар як бозӣ ҷабҳаи ҳамларо пурра зери назорат мегирад ва муҳимаш ӯ бо системаи Алонсо мувофиқат дорад. ин дигар ҳамон Мбаппе инфиродӣ нест ки танҳо ба суръат ва техника такя кунад. ӯ як қисми даста аст ки дар чорчӯби нақша бозӣ мекунад. бишориҳо мегӯянд ки Алваро Карерас дар ин мавсим яке аз кашфиётҳои асосии Ла Лига аст ва онҳо хато намекунанд. ин бозингар на танҳо
дифоъ мекунад, балки ҳамла месозад, ритми бозиро нигоҳ медорад ва бо ҳаракатҳояш фарқи бузург миёни Реали имсола ва соли гузаштаро эҷод мекунад. Он зарбаи ӯ дар голи охир намунаи комили устуворӣ ва боварӣ ба худ аст. Агар Нуну Мендеш намебуд, ӯро метавон беҳтарин ҳимоятгари чапи ҷаҳон номид. Дар Испания бошад, ӯ тамоман рақиб надорад. Дар марказ бошад боз як номи бузург, Ҷуд Беллингем, бозигаре ки баъди ҷароҳат баргашт ва фавран ҷои худро гирифт. Алонсо маҷбур аст ӯро ҳар як бозӣ шомил кунад, зеро системаи даста бе ӯ пурра намешавад. Ҷуд ҳоло на танҳо як бозингар, балки меҳвари маркази майдон аст. Ӯ тавозун меорад, пас медиҳад, фишор мешиканад ва барои ҳамлагарон фазо мекушояд. Ба ҳамин хотир Алонсо ӯро ҳамеша 90 дақиқа нигоҳ медорад, зеро ӯ қувваи аслӣ дар миёнаи бозист. Хаби Алонсо аз рӯзи аввали кор дар Реал як чизро фаҳмонд. Ин даста солҳои охир ҳамаи чизро без заҳмат мегирифт. Лигаи чемпионҳо, вале бо қобилияти шахсӣ, на бо системаи ҳақиқӣ. Ман омадам то онҳоро дубора гурусна кунам, то онҳо кор кунанд, на танҳо бозӣ кунанд. Имрӯз натиҷаашро мебинем. Реали ӯ мисли дастаи ором ва ҳисоби кӯҳнаи Анчелоти нест. Ин даста бо тартиб, бо нақша ва бо иштиёқи ғалаба бозӣ мекунад. Мбаппе, Беллингем, Гюлер, Валверде, Каррерас, ҳамаи онҳо ҳоло дар як системаанд ва ин чизест ки солҳои охир дар Реал намерасид. Хаби Алонсо як кори муҳим анҷом дод. Ӯ дастаеро ки қаблан аз ҳисоби истеъдод ғалаба мекард, ба дастаи ҳақиқии коргарон табдил дод. Ҳоло Реал бо меҳнат ғалаба мекунад, на бо тасодуф. Ин даста хатарнок аст, зеро он ҳар рӯз пеш меравад ва ҳар як бозӣ барои онҳо мисли марҳилаи нав аст. Барои мухлисони Барселона фосилаи холҳо метавонад 8 имтиёз бошад, вале сухан дар бораи дигар нави Реал меравад. Ин на он дастаест ки хатоҳои соли қабл мекард. Ин даста ки агар рӯҳашро нигоҳ дорад, метавонад то охири мавсим ҳамаи чизро назорат кунад, аз лига то Аврупо. Ҳамин аст фарқи Реали имсол бо соли гузашта. Он вақт даста ба қобилияти бозингарон такя мекард, ҳоло бошад ба система, ба интизом ва ба кор. Ва вақте Реал Мадрид ин се чизро нигоҳ дорад, ягон даста наметавонад ӯро боз дорад. Ба ҳамин тамом боридам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обнашдаро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақтаам Муҳаммад Гайров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.